салом дӯстон, дар ҳоле ки соли 2023 ба поён мерасад, ман мехоҳам чанд хотираи дӯст доштаамро дар Тоҷикистон нақл кунам. ин сол пур аз рӯзҳои хуб ва сафарҳои ҷолиб дар ноҳияҳои тобеӣ марказ, хатлон, суд ва бадахшон буд. аз таҷлили наврӯз то хӯрдани оши палови болозак ва омӯзиши забони тоҷикӣ бо дӯстонам ва аз меҳмоннавозии гарми мардуми тоҷик ҳеле миннат дорам. ин як соли бобахрор буд. ман дар марказҳои амрикоӣ дар Исфара, Хуҷанд, Хурок ва Душанбе бо ҷавонони тоҷик вохӯрдам ва корҳои олия ки онҳо дар соҳаҳои технология, маориф, тавонмандсозии занон, муҳити зист ва бисёр корҳои дигар мекунанд ошно шудам. дӯстони азизи ман, ташаккур ба шумо ва ман бесаброна соли нави боз ҳам пурсамартахро интизорам. то боздид дар соли 2024. саломат бошед.